адибаро шавҳараш 3 соли пеш баъд аз он ки ҳамсари дуюм гирифт бо 3 фарзанд талоқ дод. бо гузашти 3 сол ҳанӯз ҳам баҳсҳои додгоҳӣ бар сари тақсими хонаву пардохти алимент ниҳоӣ нашудааст. муроҷиат мекунӣ ин кори суда ин кори иҷрочиа нон намекунанд дига. мегӯянд ки пагоҳ як моҳи дига ҳафти дига айбайн 3 сол гузашт. ӯро файрод мекунанд. ман фарзандомда мекунам кай мекунам фарзандаи ма калон шаванд бетарбия шаванд беҷо азоб кашанд дига фоида надорад ба фикри ман. ин зан мегӯяд талоқ барои занон мушкилиҳои зиёде меоварад, хусусан ба заноне ки мисли ӯ сарпарастии фарзандонро ба оҳуда мегиранду ҷои кору иқомат намеёбанд ва дар тарбияи фарзандон ҳам ба сахтиҳои зиёд рӯбарӯ мешаванд. иҷора мешинам ки беҳад қинай ози қимат шид хона фурӯхтан калоним 11 сола мешад бо 9 сола 6 сола хай худам бачани зурасам худам мисол бо дигарам хеш наздиком мекунам хай 600 сум 200 суми сари ҳар кӯдак леки фораш метия на фораш ҳамихе ғам метия. адиба ҳоло ҳар 3 духтарашро ба назди падарашон фиристодааст, зеро то пайдо кардани манзили иҷора илоҷи дигар надорад. вале аз он метарсад ки таъсири ин зиндагии нобасомон ба равони кӯдакони ноболиғаш низ таъсир мегузоранд. дар тоҷикистон даҳҳо нафар айни сарнавишти фарзандони адибаро доранд. бар асоси омори расмӣ дар соли 2023 беш аз 10 000 хонавода аз ҳам пошидаанд ки аз ин талоқҳо ҳудуди 11 000 кӯдак нимаятӣ монданд ки аксаран бо модарон зиндагӣ мекунанд. оила ячейка асосии давлат ки ба ҳисоб меравад имрӯз ҳама пешравиҳоро ман фикр мекунам ки мо аввал бояд аз оила пойдории оилаҳо сар кунем вобаста ба анамин тарбияи дурусти кӯдакон дар оилаи солим. ман фикр мекунам ки ҳамаи мо дар якҷоягӣ дар сари ин масъала кор карданамон даркор. ҷомеашиносон мегӯянд мушкили аслӣ ин аст ки дар ҷомеа фарҳанги муомилаи дурусти байни ҳамсарони ҷудошуда шакл нагирифтааст ва баъд аз талоқ сарсонии занону кӯдакони танҳо монда бештар мешавад. сабаби афзоиши асампошии хонаводаҳо дар кишварро мақомот ва ҷомеашиносон ба мушкилоти иқтисодӣ ва маърифати пасти хонаводаҳо пайванд медиҳанд. бадқасдона саркашӣ намудани қарздорон аз пардохти маблағи алимент нисбати 398 нафар қарздорон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардидааст. нисбати 568 нафар қарздорон барои сари вақт пардохт накардани маблағи алимент ва пинҳон кардани суроғаи ҷои зисташон кофткоб эълон гардидааст. сабаби афзоиши асампошии хонаводаҳо дар кишварро мақомот ва ҷомеашиносон ба мушкилоти иқтисодӣ ва маърифати пасти хонаводаҳо пайванд медиҳанд. муҳоҷират, дахолати ҷониби сеюм, зӯроварӣ ба зан ва надоштани хонаи алоҳида аз омилҳое будааст ки сутуни асосии ҷомеа дар ҳар кишвар аз ҷумла Тоҷикистонро мешиканад.